салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Чига. Бо шумо ҳастам Мад Ҷурабек. Дар имрӯза видео ма барои шумо нишон медиҳем ки касе дар Россия ҳаст айни замон YouTube дар Россия вабше кор накард. Мисол вақте ки шумо YouTube медуроен, кадом видеое ки ба шумо маъқулай тамошо карданӣ мешавен. Мисол YouTube ина мехе загрузка кадан мегирад. Агар шумо хоҳем ки YouTube ранги пешина без загрузка кор кунад, любое видеое без загрузка тамошо кунед. Ман ба интернет бисёр роҳҳоша тамошо кардум ва қариб ки ҳама роҳҳоша истифода карда дидум, ягонташ кор накард. Як роҳуш ҳастае ки шумо VPN скачат мекунед. Ин ҳозир ман Planeta VPN скачат кардагиам. Метавонед ай Play Market дуромада инами программае скачат кунед. Хоб VPN-на гирён мекунед. Хоб баъди VPN-на гирён кардан шумо метавонед ки бемалол YouTube дуромада без загрузка тамошо кунед. VPN камтар реклама дорад, не ки бесплатно. Хоб скоросташам хубай. Мисол касое ки дар Россия бошанд метавонанд Instagram-ам кор кунанд. Instagram-ам кор намекунад. Хоб VPN гирён шуд. Акнун медароем YouTube. Хоб ва видеора мемонем. Unlimited mobile proxies with minimal risk of bans and captchas by 5G, 4G. Реклама нишон медиҳад, пропустит мекунем ва чӣ хеле ки мебинем видеоҳоро без проблема нишон десо. Хоб кадом видеое ки дар шумо маъқулай метавонем бе проблема тамошо кунем. Хоб чӣ хеле ки мебинем без проблема кор кардшуда. Ягона роҳуш фақат VPN скачат мекунед, VPN-на гирён мекунед, баъд медуроен YouTube-а без проблема тамошо мекунед. Бародаро, ҳамин буди имрӯза видеои мо. Дар видео ҳатман лайк монем барои дастгирии мо. Видеоро дӯстон дароӣ кунед, комментария кунед. Боқӣ сиҳату саломат бошед. То видеоҳои оянда дар паноҳи Худо бошед.